ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбон боша бародарони меҳрубон, падарони азиз, модарони меҳрубон. хоҳиш мекунам аз ҳар як кадами шумо ҳамин сурате ки дидед бародари мо Ғулом Ҳайдар аст. хоҳиш мекунам ҳамин видеоро паҳн кунед ки рӯзи 23 феврал ай Москва ай хонашон меброяд. то соатҳои 4 бегаҳ бигем кор кардан телефонҳо баъд бедарак мешавад, ба хотире ки бародарони меҳрубон ҳозир фаҳмида намешавад ки ҷо рафтиянд, чӣ кор мекунанд. бачаҳои ёш мақсад хеле ҳозир ташвиш дода истодиянд. Ғулом Ҳайдар бародари азиз акаву ачаот мақсад модарат аҳли байти дар ташвишанд. илтимос занг бизан семията бародароне ки ҳамин бародарро мебинем мешиносем, ман суратҳоша ба очират мемонам. илтимос ба ҳамин рақамҳои 55 акашанд занг бизане. айдан яъне ки агар маълумот биёбӣ биге ки додар туда фалон ҷоам. хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед. ман дар имена дар ҳамин видео реклама намезанам, фақат баъди ин ҳозир сайти апаи сарвиноза мемонам ки фақат ваям дар хизмати мардуме. хуб дӯстон, чӣ бигӯм, аз шумо хоҳиш мекунам додарои азиз, бачаҳое ки меояи кор, бачаҳои ёш, фикри падар модаратонро бикунед. илтимос намедонам хафа нашед, хеле намедонам ҷа зан мегире ё ки дими ягон духтара мегире ё ягон ҷо мере як муддати истироҳат ё ки сезо меқапанд мебаранд ту зиндон ё ки ягон ҷо ҳамин як секунда қабидан ин кор дастари ҳама омаданаш мумкин аст. занг бизан падарта модарта бигӯ ман дар фалон ҷо беташвиш кунам, ҳеҷ ка намекушад. ё ки ҳамин лисарам бугӯ ҳам минут бугӯ акама бигӯ ки ман мақсад ҳамин хелам ташвиш нашавам. барое ки ҳозир дар ҳамин Украина ҳамин ҷо гап хабара мардум ташвиши бекор мешаванд. ҳаматарафае ки гиҷошед бурдан киштан мирдак хулоса ҳамин фикрҳои безе мекунанд. худованд нигаҳдортон, раҳмат бораи ҳамаи дастгиритон. хоҳиш мекунам боз як бор дигар видеоро паҳн кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ҳозир ман бо сайти апаи сарвиноза мемонам. хуб дӯстони азиз, сайте ки дидед сайти апаи сарвиноза, силкаш ҳам дар комментария мемонам, ҳам дар описани видео ки ҳама вақт дар бари мо ҳаста ва дар инстаграма ки як сайти ютуби ҳӯй карда 87 подписчик дора. фақат дастгирӣ мекунам мардуми ниёзманда, мардуми камбағала. хоҳиш мекунам бародарон модароне ки ҳурмат мекунед ё ки сон мегем аз ҳамин корҳо хуштон меояд, дар ҳамин сайти апа бидуред подписатсия кунед, обуна шавед, дастгириш кунед, аз нои мо салом бигӯед. хоҳиш мекунам агар ки мо ҳаракат кунем ҳамин 1000 подписчи кунем, бо хубтар мешавад ки бо як маъюби як камбағал чӣ мешавад, бохабар мешавад ва иншааллоҳ худованд ба хости худо аввал сабаб хоҳарои мо мешаванд, бояд шифо меояд ягон камбизишон буд мекунанд. худованд нигаҳдор. дар сайти апаи сарвиноз мегзарем. ассалому алайкум.